Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардестен, шуморам хуш омаден дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи омода намудани салати бо лаззати сочниро пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Барои имрӯза салати мо маҳсулот гулкарам, баклажан, бодиринг, помидор, болгарский дар кораи чеснок, лимон, сабзи, гашнич, укроп, приправа дар кораи соевый соус дар кораи уксус дар кораю ба намак дар корай. Иҷода бошад тарзи гулкарама пухтанша нишон додагим. Аввал дар ҳами 1 литр об 1 қошуқ намак андохта болои газда мемонем. Гулкарама бошад тоза мешӯему ба қисмҳо тақсим мекунемша. Баъд ҳамун обе ки дар рӯи газ мондагие меандозему, кришкаша мепӯшонем, 5 минут мепазад. Баъди 5 минут гиренша ки гулкара мулоим нашава ки салаттон он қадар нағз намебияда. Ҳами камакак ҷӯшонешаю гиренша. Ҳами маълумае ку барои салат чӣ хел пухтан дар корай. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана дастгирӣ мекунед, видеои манда суханҳои хуб менависен, дуоҳои нағз метиҳен, комментариҳои беҳтарин менависед, дар видео лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум. Апаҷону хоҳарҷонои ман, куҷое ки бошед, худоҷон нигаҳбонтон бошад. Дар касбу кори ҳамаҳактон барортия худоҷон. Инам хехай видеои ман мекадагира дастгирӣ кунед, бо ман навораи нав пешкаш мекунам баҳри шумо. Иҷо бошад тарзи 3 намуд салата монданӣ буду. Мақсад видеои ман беҳад дарози бад мешуд. Ба ҳамин хотир гуфтум хай якта видеоро мемонам салатаро тамошо кунед. Иҷо чӣ хеле ки диден гулкарам пухтак. Баъди гулкарам пухтан мемонем хунук шуд. Баъди хунук шудан салата тайёркуниша сар мекунем. Иҷо бошад баклажона мегирем, инам хе пӯст мекунем. Хоҳен агар ҳама пӯстакоша гирен. Ман хай камаки ҳами байнакоша гирифтуму дигаша мондум. Баъди пӯст кардан бошад айбайнашо мебурем-шаю. Баъд 1,5 сантиметр 1,5 сантиметр мебуренша. Борики баъд набурен духтаро. Инем 1,5-2 сантиметр бурен. Салаттонда чӣ қадар хушрӯ мебиёяд. Маззаи ин салат бовар кунед, тайёр кунед ба мефаҳмед чӣ қадар ба маззая духтаро. Инам ҷа нишон додагиём чиҳо дар корай. Бо хушрӯ када тамошо кунед. Баъд духтаро вақте ки ҳамаи болгарскиам гирифтен, сурх гирен якта сабз гирен ба 2 намуд гирен, бо ба мазза мебияда. Вақте ки ҳами салата ман тайёр кардам, дар WhatsApp мондум, дар YouTube каналам мондум. Бисёри ба духтаро хоҳиш карден, хай вақтам камтар ки буд, ба ҳамин хотир нав монтаж кардам, аку барои шумо пешкаш кардистам. Ба фикрам ки навораи ояндам инами наворое ки ай пеш мекунам, бегонида мемонам да. Вақте ки рӯзона мемондум, свет буд, ҳоз як свет мури сар шидагия. Ба ҳамин хотир духтарако видеои мара хай бегонӣ интизор шавед. Бегонӣ иншоалло видеои нав мемонам. Ҳамин 3-4 рӯзда якта видео мемонам. Бисёри баъд хоҳиш карден ки видеоро тезтар партоен. Ина ман баҳри шумо шиштам хай монтаж кардам коракома якс монда. Апаҷону хоҳарҷонои ман, вақте ки видеома мемонам дастгирӣ кунед, лайк монем. Кадоме ки бе подписатсия тамошо мекуна, апаҷону хоҳарҷоно подписатсия кунед. Навораи ман ба фикрам навораи нағза беҳтаринай. Ҳамаш пухтупаза, ягон навори ай манфиати шумо дур буда нестай. Ба ҳамин хотир дастгирӣ кунед канала. Бохай манам хурсанд мешам. Иншоалло навораи нав пешкаш мекунам баҳри шумо. Ина ҷа баъди баклажана реза кардан 2 ё 3 дона тухм. Агар шумо маҳсулотон ками боша, хай 2 дона тухм. Иҷа хай 1 карсонча ки буд ва салати ман тайёр кардагӣ, ба ҳамин хотир ман 3 та тухм кати тайёр кардам. Инам хай ҳамин баклажоное ки буридагие, ҳамуна мегирену дар тухм тар мекунед. Камакак намак андохта ба якҷоя мекунед. Баъд дар рӯғани ҷӯши баъд не ҳами камтар ҷӯшидагӣ меандозеншаю бирён мекунедша. Вақте ки рӯғани ҷӯши бад бошад, дирнаш хушрӯ намепазад. Ба ҳамин хотир ҳами камтар рӯғантон ки ҷӯш кишид, андозен бирён кунед. 2 тарафша бирён кунеду гирен. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша якта тарроҳ дузандаи беҳтаринан. Адресшон бошад шаҳри Душанбе, наздикии Сиёмамол. Ҷойи зистшон бошад 65 микрорайонай. Ҳамхе куртаҳои хушрӯ медузанд. Ина суратакошро рӯй кардагианд. Духтаро бинед, беҳтарин куртаҳо медузанд. Тарзи ҳами курта духтаншона хай нишон додан, дидум беҳтарин будай. Ман худам хай дузандаям, мебинам, мефаҳмам да.
хай кадоми даки намикртаҳо духтуш маъқул шуда боша ватсапшо намондагиюм духтарако адресшонам гуфтум. Ина марҳамат кунем ба номерои рӯи экран буда нависем. Хай бо маълумоти бештара айхтшон бигирен апаҷону хоҳарҷонои ман. Иҷа боша чӣ хеле ки мебинен бақлаҷонои ман андохтагӣ хай бирён шудан. Инам хе сирхаки қоқ-қақ мешаванд. Иҷа ба бардоштистам. Шуморам ҳамин намуд бардорен. Сирхак кунен чӣ қадр салата хушрӯ мебиёда. Бовар кунен ранги маззаи ҳамин гӯшт барин мешава. Инам хе сирхак бирён карда мегирем шаю. Баъд ҳамин маҳсулотҳои дуруи салата реза мекунам. Бодиринг, помидор, болгарский ҳамин маҳсулотро реза мекунем. Бодиринга бошад ранги ҳамин баклаҷан камтар ҳамхали реза мекунему бориктараш. 1 сантиметри гӯем да ҳамхе. Помидора бошад 4 кунҷа, болгарския бошад ҳамхе салонка реза мекунем да. Инам хе хай маҳсулоташо ҳамаша реза карда. Баъд ҳамашона якҷоя мекунам. Иҷа бошад чӣ хеле ки диден ҳамаи маҳсулотҳоро реза карда шудум. Помидор, бодиринга дар карсонча мегирем. Айболош бошад баклаҷони бирён кардагия мерезем. Баъд болгарскиро мерезему. Савзира боша охирда мерезем. Ба кадом хотир охирда мерезем ки рӯғани ҷӯш ки мерезем бояд ҳамин сабзиҳо камтар пучалатар шаванда. Баъди сабзира рехтан баъд намакша меандозуму. Соеви соус рехтагиюму ба уксус андохтагиюм. Духтаро ба бисёр савол метиҳанд ки чанд фоиза будак уксустон. Духтаро инам ҷа нишон додагиюм. Уксус бошад 70% яй ҳамин проценташ 70 бошада. Ай ҳамин уксуси 70% 1 қошуқ андозен ба сай. Хиёл мекунам ба сайха агар маъқул бошад туна 1,5 қошуқ андозе. Не ки дозаш баландтара ба фикрам ки ҳамин 1 қошуқ ай ҳамин андозен ба сай. Бисёри баъдаш хиёл мекунам ба ҳамин меъдаҳои мора жлудгора касал мекунада. Вай дозаш баландтар ки бошад зарар дорад. Ба баъди уксуса рехтан бошад ба приправа диля марков ҳамин барои салати сабзигӣ ба универсальни приправа чӣ намуд барои салат приправа дорен андозен. Вай мурчи куфтагӣ майда кардагӣ андозен. Ба ма иҷада бо вай андохтагиюм. Лимон андохтагиюм. Ха хоҳиш дошта бошен, хоҳиш надошта бошен наандозен. Не ки чӣ қадар ба мазза меша. Ай ҳамин рецепт кунен апаҷон хоҳарҷоно мефаҳмен ки маззааш чӣ қадар ба мазза меша. Баъди ҳамин приправаҳоро андохтан баъд рӯғани алейнаро ҷӯш кунен. Рӯғани ҳамин семичкаро ҷӯш кунену дар болои ҳамин приправа, соеви соус, уксус дар болои ҳамин чизе ки буд дар болои ҳамин резен. Баъд ҳам ҳамин пучала мемурада ҳам маззаш мебурояда. Чӣ қадар ба мазза мекунада. Баъди рӯған андохтан ба мегирем ҳамаша хушрӯ якҷоя мекунем. Ҳоли гулкарам андохтагӣ нестум. Баъди ки салата ҳама чизоша ки якҷоя ки кардем ба барои чӣ ки гулкарам тид нашава ба ҳам хотир намеандозем. Охирда ба гулкарама андозену бо як бор дига якҷоя кунен. Ҳама ҷоша хушрӯ карда якҷоя кунену болошта ягон тарелка ягон подносака монену дар холодильник я 2-3 соат монену. Ози ман ҳамхе кардагиюм дар холодильник мондум. Баъд холодильник гирифтум ҳамхе бовар кунен маззаш ба мазза шидагия ки хай тайёр кунен. Баъд мефаҳмен маззаи ин чӣ хеле апаҷону хоҳарҷонои ман. Ина гулкарама андохтум. Баъди гулкарама андохтан ҳамаша хушрӯ як бор дига якҷоя кунем. Инам хе салата ҳама ҷоя куша якҷоя карда шудаму болошта бошад лимон реза кардум. Болошта лимон кардуму ва дар холодильник мондумша. Баъди холодильник гирифтан бо як камакак якҷоя кардуму
баъд дар тарелкаҳо кашидум шунам. Ина бинен апаҷону хоҳарҷоно, баъде ки ай халадяне гирифтум чӣ қадар хушрӯ об дора ки соч нишидагиае. Бовар кунед ин салат чӣ қадар мада маъқулайда. Агар хай бисёр ай салат мекунему қадар навор намекунам. Насиб карда боша ина имрӯз бо мешинам ай ҳамин салат бо тайёр мекунам. Тамом шуда гзина имрӯз бо тайёр мекунам иншоаллоҳ. Неки навор намекунам. Хай як бор барои шумо навор кардам ки хай пазир шуморам барои фарзандотон. Ина бинен апаҷону хоҳарҷонои ман салат баъде ки тайёр шуд чӣ қадар хушрӯ, ҳам соч нишидагиае, ҳам маззашам аҷоибот ба мазза омадагиае. Қатъи ош, қатъи картошка бирён бовар кунед ҳам хеле маззаш аҷоибот ба мазза мешавад. Инам хеле шуморам гирен тайёр кунед апаҷону хоҳарҷоно. Бовар кунед ай бозор мегирӣ камакака як пиёла бория не ки 10 сомонай. Агар мо ҳамин 40 сомон дар расход кунем, салат кунем, як карсон мешава, як ҳафта кӯдакҳо мехӯранд. Ман ай бозор намегирам, рости гап ҳама вақт худам тайёр мекунам. Инам хеле салати ман кадагӣ хай тайёр шуд. Апаҷону хоҳарҷоно, дӯстони азиз, лайкҳои худтона монен, комментариҳои беҳтарини худтона нависен. Ман хеле интизори комментариҳои беҳтарини шумоюм. Каме ҳам боша барои худтон як чиз омӯхтем. Иншоаллоҳ бо навораи нағз ай пешай. Иҷа боша ман навора ба анҷом мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман. То навори оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошен.